Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб буданд, сиҳат ҳастед. Имрӯза видеои ман дар бораи остини клиёш мебошад. Остини клиёша ҳозир ман акнун инҷа духтаги тайёраша ба шумо нишон. Анакнун ҳамин хел якта остинро алоҳида михе як равад мошина мезанем ва як равади дигарашро михе дарзошро туворӣ мекунем. Ана иҷара бинед, иҷа вай омад. Бари остин 20 гирифтагием ҷида ва обши 20 омада. Чтобы мо лави остина даҳани остина туворӣ кунем гуфта иҷа 25
آینده من با خبر باشد. خدا و نگهبان همه شما.